Каждый день мы обещаем себе быть не такими, как все. Короче, на этом диване. салом дӯстон, хуш омадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи яке аз ситораҳои машҳури тоҷик ки дар Русия зиндагӣ мекунад ҳарф мезанем. Манижа Далеровна Сангин 8 июли соли 1991 дар шаҳри Душанбеи Тоҷикистон таваллуд шудааст. сарояндаи рус ва тоҷик, муаллифи сурудҳои зиёд аст ва бо тахаллуси манижа маъруф аст. ӯ ҳамчун намояндаи рус дар озмуни Евровишн 2021 ширкат варзида ҷойи аввалро соҳиб шуд. манижа Ҳамроева, ки ҳоло бо номи Манижаи Сангин маъруф аст, 8 июли соли 1991 дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. падараш Далер Ҳамроев духтур мебошад. модар Наҷиба Усмонова, ихтисосаш равоншинос, ҳоло тарроҳи либосҳои Modern Decision. бобояш Тоҷи Усмон, нависанда ва рӯзноманигори тоҷик, ба ифтихори ӯ як кӯча номгузорӣ шудааст ва дар Хуҷанд муҷассама гузошта шудааст. биби бузург яке аз аввалин занҳо дар Осиёи Миёна буд, ки рӯймолашро кашид ва эълон кард, ки занҳо низ дар ҷомеа озоданд. ӯ 5 бародар ва хоҳар дорад. хоҳари калонаи ӯ Муниса Усмонова, рӯзноманигор, хабарнигори Шабакаи Якум. падару модари манижа аз ҳам ҷудо шудаанд. маълум аст, ки падари ӯ як мусулмон асту қатъиян зидди дарсҳои мусиқӣ ва намоиши оммавии манижа буд. аз ин сабаб онҳо муоширатро қатъ карданд, аммо баъд онҳо тавонистанд муносибатҳояшонро каме беҳтар кунанд. Сангин насаби модаркалони худро гирифтааст. хонаводаи ӯ дар соли 1994 дар пасманзари ҷанги шаҳрвандӣ аз Тоҷикистон рафтанд. тавре манижа гуфт, дар вазъе ки ӯ қарор дошт, дар ватани ӯ ҳолатҳои даҳшатнок дида мешуд. манзили онҳоро ҷангҷӯён хароб карда буданд. вай аз хурдӣ сурудхониро дӯст медошт. аз синни 5-солагӣ ӯ ба мактаби мусиқӣ дар синфи фортепиано рафтанро сар кард, аммо бо сабабҳои гуногун хориҷ карда шуд. дар синни 11-солагӣ вай ба навиштани сурудҳо шурӯъ кард. вай дар намоишҳои ҳаваскорони мактаб ширкат меварзед. соли 2003 вай дар озмуни байналмилалии сарояндагони ҷавон ситораҳои рангинкамон дар Юрмала соҳиби гран-при шуд ва лоуренти аввалин ҷашнвораи эҷодиёти баҷаконаи кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, ки аз ҷониби ТРК мир баргузор гардид, соҳиб шуд. соли 2004 вай лоурети 4-умин фестивал озмуни байналмилалии Kaunas Talent ширкат варзида соҳиби мақоми олӣ гардид. соли 2005 ӯ сурудҳои Фариштаи ман, Моҳ Дарек, Рақси ишқ, Ту будеро бо забони тоҷикӣ ва русӣ сабт кард, ки дар радиои Тоҷикистон пахш мегардид. соли 2006 ғолиби озмуни Вақти равшан кардани ситорагон ва соли 2007 Навои дил аз ҷониби радиои Азия Плюс ташкил карда шуда буд, ширкат варзид. соли 2012 манежа ҳамроҳ бо Андрей Самсонов дар офариндани саундтрек барои филми Иван Вирпаев «Танцдели» ширкат варзид. вай бо шарофати Инстаграм шӯҳрати васеъ пайдо кард. дар он ҷо аз охири соли 2013 ба видеофилмҳои кӯтоҳмуддати 15-сониягӣ шурӯъ кард. онҳо зуд шӯҳрат пайдо карданд. моҳи декабри соли 2014 манежа дар Инстаграм силсилаи рӯзи Душанберо оғоз намуд, ки дар он ҳар ҳафта коллажҳои эҷодии худро нашр мекард, ки дар он муқобаҳои асарҳои мусиқиячони маъруфи ҷаҳонро иҷро мекард. пас аз видеоҳои 15 сония шурӯъ кард ба композитсияҳои худаш ва баъдан сурудҳои худашро иҷро мекард. дар соли 2016 вай барои дарёфти ҷоизаи «Золотая горгулья» дар бахши
отечественный Instagram сенсация 2016 года пешбарӣ шуд. аз миёнаҳои соли 2018 маълумот пайдо шуд ки манежаи сангин намояндаи Русия дар Евровидение 2019 ширкат мекунад. худи ӯ дар ин бора дар мусоҳиба бо сардабири вебсайти VVVlogs Вилиам Ли Адамс дар ҷашни анъанавии Евровидение сухан гуфт. ҳамзамон сароянда дар посух ба савол дар бораи он ки кадом сурудро иҷро мекунад посух дода гуфт ки орзу дорад суруди ман кисамро хонад. ман мехоҳам дар бораи шахсияти худ суруд хонам, мехоҳам дар бораи кӣ будани худ ҳарф занам, гуфтааст вай. ҳаштуми марти соли 2021 вай пас аз натиҷаи овозиҳаи SMS аз ҷониби бинандагони ҷаҳонӣ дар пахши мустақими шабакаи аввал ҳамчун намояндаи Русия дар 65-мин озмуни байналмилалии сурудҳои Евровидение 2021 дар Роттердам, Нидерландия интихоб шуд. манежа бо суруди «Русская женщина» ғолиб омад. ин композитсия бо унсурҳои фолклорӣ ва рэп дар якбора бо ду забон русӣ ва англисӣ сароида шудааст. манежа фондҳои гуногуни хайравиро дастгирӣ мекунад. аз моҳи декабри соли 2019 манежа сафири фонди хайравии ғайриҳукуматии Русия зиндагибахш таъин шуд. моҳи декабри соли 2020 бошад ӯ аввалин сафири хайрихоҳи Русия дар агенти паноҳандагии Созмони Милали Муттаҳид таъин шуд. манежа муҷаррад, яъне шавҳар надорад ва фарзанддор низ нест. вай ҷузъиёти ҳаёти шахсии худро пинҳон мекунад. бо ҳамин тамом, хайр азизон.